дастаи Соро бартарии калон медошт, онҳо шояд ки дар бозии аввал ҳам низ ғолиб мешуданд. Мумкин ки дар бозии дуюм кадом корҳои дастаҳои дар ҳамон ҷо иштирок карда мумкин ки дастаи Сипар омад накард, мумкин ки дастаи Соро бисёртар мехост дар ин бозӣ ғолиб ояд ва чихеле ки пештар дар боло зик қайд кардем, ҳар бозӣ дигар мешавад ва фарқ дорад аз якдигар. хуб бубинед ки агар бозии Айниёл, яъне ин бозӣ бо ғалабаи Сипар анҷом меёбад ва бозие ки Паго баргузор мешавад бо ғалабаи Соро, яъне бозам ҳисоб 2-2 мешавад ва дастҳо бозам як бозии финалӣ хоҳанд бозӣ намуд ва он дар шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад. Чӣ назар доред, агар ҳисоби финалҳо 2-2 шавад, имконияти дастаи Сипар бештар мегардад, чунки бозӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузор хоҳад шуд? Ман чунин фикр надорам, барои он ки дастаи Сипарро дар душанбе низ мухлисони серзиёди худ дастгирӣ мекунанд ва ин фарқияти калон надорад дар кадом майдон онҳо бозӣ мекунанд. ва дар мавриди бозигарон ҳам каме ҳарф мезанем, чун дар ҳайати ҳарду тим аз футзалбозони хеле бомаҳорат қавӣ аст, чӣ дар ҳайати Сипар, чӣ дар ҳайати Соро бозигароне ҳастанд ки хуб дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон бозӣ мекунанд. Дастаи Соро кишвари моро дар Лигаи Чемпионон намояндагӣ кард, ҳамчунин дар ҳайати дастаи Соро легионерон ҳам ҳастанд, аммо дастаи Сипар ноҳисабон ки легионерон ҳам дорад, аммо гӯем ки ба монанди дастаи Соро легионероне ҳастанд ки мухлисон камтар мешиносанд ва легионерон имрӯз метавонанд ки ба натиҷаи бозӣ таъсири худро расонида дошта бошанд, ё худ футболбозони тоҷик ё бозигарони тоҷик имконияти бештар пайдо хоҳанд сохт ва натиҷаи бозӣ маҳз аз футболбозони тоҷик вобастагӣ хоҳад дошт. албатта вақте ки даста ба ҳайати худ легионерҳоро даъват мекунад, онҳо вазифаи ин легионерҳо дар ҳамон мешавад ки онҳо аз бозигарои маҳаллӣ хубтар бозӣ кунанд ва дар бозиҳои зарурӣ ба нафъи дастаи худ бозиро биёранд. аммо ман фикр надорам ки легионерҳое ки дар дастаи Сипар ҳастанд аз бозигарои маҳаллии мо хубтар ҳастанд. бисёри бозигароне ки ҳам дар дастаи Соро ҳаст, ҳам дар дастаи Сипар, онҳо милликушони Тоҷикистон мебошанд ва бозигарони ҳайати ҷавонони Тоҷикистон, тими мунтахаби ҷавонони Тоҷикистонанд ва дастаи Соро бо ду легионери гурҷӣ доранд, онҳо бисёр хуб бозӣ мекунанд, аз ҷиҳати ҷисмонӣ пурқувват ҳастанд ва мо мебинем ки дар бозиҳо онҳо ба дастаи худ хуб кӯмак мекунанд. ва дар бораи легионерҳои дастаи Сипар ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар бозии дуюм онҳо на он қадар хуб бозӣ карданд, аммо онҳо метавонанд хуб бозӣ кунанд, чунки ки дар бозиҳои пештара нишон дода буданд ки онҳо ҳақиқатан дар сатҳи баланд бозӣ мекунанд ва имрӯз мо умедворем ки ҳарду даста ва легионерҳои ҳарду тим бозии хубро нишон медиҳанд. бале, мо ҳам умедро дорем. Ташаккури зиёд Эраҷ Носиев. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дар назди мо қарор доштанд Эраҷ Носиев, самураббии дастаи Карон ва мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон оид ба футзал. мо атрофи финали сеюми дастаҳои Соро ва Сипар ҳарф задем ки пас аз чанде дар толори варзишии Кумитаи андоз шурӯъ мегардад ва шумо ин дидор албатта тавассути телевизиони футбол мустақиман тамошо карда метавонед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, мухлисон ва ҳаводорони бозии футзал. гузориши мустақими мо аз толори варзиши Кумитаи андоз ки дар шаҳри Душанбе воқеъ аст манзури шумо мегардад ва мо мустақиман бозии сеюми финали чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Соро компанияи Душанбе ва Сипари шаҳри Хуҷандро тамошо хоҳем кард. ёдовар мешавем ки ду бозии финал бо иштироки ин дастаҳо дар қасри варзиши шаҳри Хуҷанд. дидори аввал бо ғалабаи дастаи Сипар бо ҳисоби 3-2 ва дидори дуюм бо ғалабаи калони дастаи Соро ба анҷом расид ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки имрӯз дастаҳоро як имтиҳони сахту сангин интизор аст. ду бозии дигар пешбинӣ шудааст имрӯз ва Паго ки ғолиб муайян мешавад дар сурати натиҷаи мусовӣ дар бозиҳо, махсусан бозии имрӯза ва бозие ки рӯзи дигар баргузор мешавад. мо финали панҷумро хоҳем дид, вале ба ҳар сурат
ин як имконияти бисёр ҳам хуб барои дастаи Сорокампания Душанбе хоҳад буд, зеро ин даста метавонад дар сурати пирӯзӣ дар ду бозии пайҳам пешакӣ унвони қаҳрамониро ба даст оварад. Агар Сипар дар яке аз ин бозиҳо муваффақ бишавад ва то андозае тавонад натиҷаи хуб ба даст оварда, дар назар дорам пирӯзӣ барои дастаи Сипар, онҳо низ метавонанд пирӯз шаванд. ва имсол дӯстони арҷманд нахустин маротиба лоиҳаи нав дар чемпионати лигаи касбии футзали Тоҷикистон роҳандозӣ шуд, ки ин пеш аз ҳама қавӣ кардани дастаҳо ва ба таври адолатона муайян кардани қаҳрамони Тоҷикистон оид ба футзал дар соли 2019 хоҳад буд ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем, ки имсол воқеан ҳам кадом даста қаҳрамони Тоҷикистон мешаванд. Ду дастаи муддаӣ Сорокампания ва Сипар, ки ҳарду ҳам беҳтарин тимҳои кишвар дар имсол ба ҳисоб мераванд ва аллакай таҷрибаи хуби байналмилалиро ҳам доранд. барои ҳамин ғолиб ва чемпиони имсолаи мамлакат моро дар соли 2020 дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё байни бошгоҳҳо, аниқтараш лигаи қаҳрамонҳои Осиё оид ба футзал муаррифӣ мекунанд. Ин даста Сорокампания ва ё Сипар аст. албатта баъди бозиҳои чунин финал баргузор мешавад ва мо аллакай вуруди дастаҳоро ба ин майдон мутаваҷҷеҳ мешавем, ки аллакай дастаҳо ба майдони гӯем ки рақобат пардохтанд. Сипар чун ҳамеша бо либосҳои анъанавии сурх бозӣ хоҳад кард, Сорокампания бо либосҳои сафед ва гузориши мустақими мо ҳамин ҳоло тавассути шабакаи футбол рафта истодааст ва мо умед дорем, ки имрӯз ин дастаҳо ба мову шумо як бозии ҷолибу муҷаллоро нишон медиҳанд. ва дӯстони арҷманд, чун ҳамеша ва аллакай ду бозии финал нишон дод, ки имрӯз барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ ва нишон додани гӯем ки бозии одилона аз сӯи ду даста воқеан ҳам метавон гуфт, ки як нав тағйироти куллӣ дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал дида мешавад. ҳузури мухлисон низ гувоҳӣ аз он медиҳад, ки имрӯз футзал ё худ ба истилоҳ футболи худ дар Тоҷикистон шӯҳрати бениҳоят хоса касб кардааст ва инак мо мутаваҷҷеҳ мешавем, ки бозии имрӯзаро боз ҳам ҳайати доварон аз ҷумҳурӣ ба мо ҳамсоя доварӣ мекунанд. инҳо доварон аз ҷумҳурии Қирғизистон, ки дар ду бозии финалӣ ҳам ширкат карданд, имрӯз дар ин бозии ниҳоӣ фаъолият хоҳанд кард ва имрӯз ҳайати дастаҳо ҳоло ба майдон даъват карда мешавад аз сӯи роби ҳамин бозӣ, ки дар майдон қарор дорад, ҳамкори мо Гулрӯз Худоназарзода. ва аллакай мо гуфтем, ки дастаи Соро бо либосҳои сафед бозӣ хоҳанд кард ва албатта ҳайати дастаҳо низ аллакай муайян шуданд ва исми он бозингароне, ки дар панҷгонаи аввал имрӯз ба майдон меоянд, муайян шуданд. дар майдон аллакай мо чанд нафар 5 нафар бозингари дастаи Сороро мебинем, бо шумули дарвозабони асосии Фирӯзбек Муродов, капитани даста Файзалӣ Сардоров, инчунин дарвозабони дуюм Мурод Алиқулов, Муҳаммад Шарипов, Раҳмоналӣ Шарипов, ҳамчунин легионерони ин даста Вахтанд Кекел ва инчунин Малхаз. инҳо ду бозингар аз ҷумҳурии Гурҷистон. Умед Қузиев ҳам ҳоло ба майдон даъват карда мешавад ва баъди ин албатта муаррифии дастаи Сипар сурат мегирад. дастбанди капитанӣ дар дасти Файзалӣ Сардоров аст, бозингари рақами 9, яке аз он футзалбозоне, ки ҳам дар ҳайати дастаи Соро ва ҳам тими мунтахаби Тоҷикистон бозӣ мекунанд. имрӯз дар ҳайати асосии Соро бозингарони қаблӣ, махсусан бозингароне, ки дар бозии қаблӣ набуданд, Фирӯз Сангов ва Сиёвуш Қаимов ҳозир шуданд. ҳамчунин Муҳаммад Шарипов, Раҳмоналӣ Шарипов, Собир Гуляков, Умед Қузиев, Сиёвуш Қаимов гуфтем, Сангов гуфтем, ҳамчунин Комрон Алиев ва Идрис Ёров ҳам ба ҳайати асосӣ шомил гардиданд. ғайр аз он 5 бозингари асосӣ, боз чанд нафари дигар. ҳоло мо муаррифии дастаи Сипарро мебинем. дарвозабони ин даста легионер аз ҷумҳурии исломии Эрон Муртазо Фароҳанӣ аст, ки дарвозабони асосии дастаи Сипар дониста мешавад. капитани дастаи Сипар ин Дилшод Саломов, бозингари рақами 14, воқеан ҳам як бозингари бо таҷриба. Артур
юнусов, капитани дастаи мунтахаби узбекистон оид ба футзал ки узви дастаи сипари шаҳри хуҷанд аст, ҳоло муаррифӣ мешавад. ӯ таҳти рақами 10 бозӣ хоҳад кард ва инчунин парвиз раҳматов бозингари асосии ин даста ки ӯ таҳти шумораи 10 бозӣ мекунад. ва умуман дӯстони арҷманд хотиррасон мекунем ки ҳайати ҳар ду даста иборат аз бозингарони тими мунтахаби футзали тоҷикистон ҳастанд. ба ҳар сурат ман бовар дорам ки дар майдон дӯстию рафоқат байни инҳо, яъне ин дастаҳо нест, танҳо рақобат барои ба даст овардани пирӯзӣ ва берун аз майдон албатта дӯстӣ бояд идома бикунад. Аммо чизҳое ҳастанд ки мо дар мавриди он гуфта мегузарем, махсусан муноқишаи баъзе аз бозингарон дар бозиҳои гузашта дар ду финале ки дар шаҳри хуҷанд шуд ва инчунин нофаҳмии ситори мураббиён, ман фикр мекунам ин чиз аллакай ҳалли худро ёфтааст, чунки дар ҳайати ду даста ҳам мураббиёне фаъолият мекунанд ки сифати касбӣ ё профессионалӣ доранд ва онҳо албатта ҳатман ин чизро фаромӯш хоҳанд кард. дӯстони арҷманд, ҳоло қабл аз шурӯи рақобат суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон садо медиҳад. мо суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистонро мешунавем ва баъдан гузориши мустақимро идома хоҳем дод. инак дӯстони арҷманд боз бармегардем ба дидори дастаҳои соро компанияи душанбе ва сипари шаҳри хуҷанд. воқеан ҳам моро як бозии ҷолибу дидани интизор аст ва бубинед ки ҳайати дастаҳо комилан дар як ҳолате қарор доранд ки воқеан ҳам ин бозӣ тақдирсоз барои дастаи соро ва сипар ба ҳисоб меравад ва ман бовар дорам ки имрӯз ҳам шогирдони Деян Дедович ва ҳам Пайрав Воҳидов ба кулли мухлисоне ки дар ин толор ҷамъ омаданд ва ба кулли онҳое ки ҳамин ҳоло гузориши мустақими моро тавассути шабакаи футбол тамошо доранд, аз бозии ин дастаҳо ҳаловат мебаранд ва гурӯҳи техникӣ ва эҷодии шабакаи варзиш ва футбол инҷо албатта гузоришро мустақиман бо сифати HD манзури бинандаҳо хоҳанд кард ва бовар дорем ки на танҳо имрӯз ва паго ҳам бозии ҷолибу диданӣ баргузор мешавад бо иштироки дастаҳои
соро компания ва сипар. ва мо имкон дорем ки шуморо бо ҳайати дастаҳо ошно кунем. Сараввал доварони ин бозиро ба шумо муаррифӣ мекунем. бародарон Букуевҳо аз ҷумҳурии Қирғизистон ин бозиро ҳакамӣ доранд. Нурбек ва инчунин боз як довари дигар, ман мазарат мепурсам, ин Чингиз Мустафоев будааст. ӯ ҳам аз Қирғизистон ва қаблан ду довар аз ҷумҳурии Қирғизистон ки бародарон буданд бозии қаблӣ дастаҳоро ду финалро ҳакамӣ карданд. аммо имрӯз аллакай Чингиз Мустафоев ва Нурбек Гулдиев доварони бозии имрӯза ҳастанд. ба ӯ албатта доварони ҷумҳурии Тоҷикистон Суҳроб Сатторов ва Сафар Солиев кӯмак хоҳанд кард. ва мо мутаваҷҷеҳ мешавем дӯстони арҷманд аллакай ба панҷгонаи асосии ҳайати дастаҳо. дар ҳайати дастаи Сороб 5 бозингари асосӣ: дарвозабон Фирӯз Бекмуродов, бозингарони майдон капитани даста Файзали Сардоров, рақами 9, рақами 6 Некрӯз Али Маҳмадов, рақами 55 Малҳаз легионер аз Гурҷистон ва рақами 77 ӯ ҳам легионер аз ҷумҳурии Гурҷистон Кекел Вахтанг мебошанд. сармураббии дастаи Соро Пайрав Воҳидов. ва мо баъдан дар мавриди ҳайати захиравии дастаи Соро мегӯем ва ҳоло панҷгонаи дастаи Сипарро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. дарвозабони ин даста Муртазо Фароҳанӣ, бозингарони майдон рақами 14 капитани даста Дилшод Саломов, рақами 90 бозингар Артур Юнусов ва инчунин рақами 10 Парвиз Раҳматов ва рақами 7 Шавкат Алимов. инҳо 5 бозингари асосии дастаи Сипар аз дақиқаҳои аввали рақобат дар бозии имрӯза ба майдон омаданд. дар мавриди бозингарони захиравии дастаҳо мо дар ҷараёни бозӣ мебинем, чунки сармураббиёни дастаҳо ҳатман аз бозингарони захиравии худ истифода мекунанд ва ҳини баромадаи онҳо ба майдон мо хоҳем гуфт. ҳоло аввалин вазъияти хавфнок барои дарвозабон Фирӯз Бекмуродов. аз канори чапи майдон Дилшод Саломов, бозингари рақами 14 дастаи Сипар, зарба зад ва зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун гардид. гузариш аз сӯи бозингари дастаи Соро ва ба Вахтанг Кекел имконият намедиҳанд. Артур Юнусов бубинед ки чӣ гуна бозингари Соро ин ҳолатро бартараф кард. Некрӯз Али Маҳмадов муваффақ нашуд. акнун каме бозиро зери назорати худ мегиранд бозингарони Сипар. партофти бисёр ҳам хуби Артур Юнусов ва бубинед чӣ гуна вазъияти хавфнок ба миён омад ва воқеан ҳам дар ин лаҳза метавон гуфт ки як нав иштибоҳи бозингари дастаи Соро ҳам буд барои бартараф кардани ҳамин вазъияте ки бозингарони дастаи Сипар ба миён оварданд. Артур Юнусов аммо ин ҳолат бартараф мешавад. арҷманд мо бартари дастаи Сороро мебинем ки онҳо имконият пайдо карданд ки ҳуҷуми хешро идома диҳанд. баъдан бозингарони Сипар тӯбро аз майдон сада берун карданд ва мебинем ки аут ба нафи бозингарони дастаи Сипар. бозам аут ба нафи бозингарони дастаи Сипар. Шавкат Алимов партофти ӯ ва Фирӯз Бекмуродов тӯбро дошт. Малхаз Некрӯз Али Маҳмадов. Некрӯз натавонист тӯбро хуб идора карда, вале бисёр ҳам рақобати дурушт ва бархурди бозингарони ҳар ду дастаро мутаваҷҷеҳ шудем. Дилшод Саломов бениҳоят хуб бозӣ мекунад дар ҳамин ҳолат ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби Вахтанг Кекел, бозингари рақами 77 дастаи Соро компания. ва дар ин маврид мо мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор ки чӣ гуна Дилшодро аз бои афтонид легионери гурҷистонӣ
зарбаи ҷаримавӣ аз масофаи хеле ҳам наздик барои бозингарони дастаи Сипар. довар ишора мекунад ба бозингарон ки бояд баъди ишораи ӯ зарба иҷро карда шавад. Фирӯзбек Муродов ва Файзали Сардоров дар назди дарвоза қарор доранд. ҳоло зарбаи Шавкат Алимов ва Фирӯзбек Муродов хеле ҳам хуб ин зарбаро баргардонид. бубинед чӣ гуна имконияти бисёр ҳам қулай буд барои Шавкат Алимов, бозингари рақами 7 дастаи Сипар. Муртазо Фароҳанӣ имсол роҳбарияти дастаи Сипар ҳайати тимро хеле ҳам қавӣ карданд барои ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футзал. бубинед ғайр аз ду бозингаре ки бозингари майдон ҳастанд аз Эрон ва инҳо ҳоло дар панҷгонаи аввал қарор надоранд. Меҳрон Ризопур ва Ориф Булукӣ ҳамчунин дарвозабони эрониро ба тим ҷалб карданд. Капитани дастаи Мунтахаби Ӯзбекистон Артур Юнусов. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ба нафи Соро. зарбаро иҷро мекунад Файзали Сардоров. зарбаи ӯ хеле ҳам сахт ҷониби дарвоза рафт, аммо тӯб бо як расиш ба Шавкат Алимов аз майдон берун шуд. бо тӯб бозингарони Сипар Артур Юнусов, Шавкат Алимов. партофти ба канор хеле ҳам мувофиқ. муқобилияти Файзали Сардоров ва тӯб аз майдон берун шуд. Парвиз Раҳматов дар бозии гузаштаи дастаҳо махсусан дар дидори дуюм аввалин шуда ҳисобро боз карда буд, вале баъди голи ӯ бозингарони Соро пайи ҳам дарвозаи Сипарро рахна карданд. дар бозии дуюм бо ҳисоби 9-2 шогирдони Пайрав Воҳидов ғалаба карданд ки ин то андозае барои дастаи Сипар аламовар ҳам буд, зеро онҳо дар майдони худ бозӣ мекарданд. Дилшод Саломов ишора мекунад ки инҷо қоидаи бозиро вайрон накардааст. аммо довар аз ҷумҳурии Қирғизистон ишора мекунад ки инҷо қоида вайронкунӣ буд аз сӯи капитани дастаи Сипар. партофти Фирӯзбек Муродов рост ба вақтан Кекел омад. ҳоло аз масофаи хеле ҳам наздик зарбаи ҷаримавӣ ба нафи бозингарони дастаи Соро. Файзали Сардоров, зарбаи ӯ инҷо як бозигузорӣ буд тавассути Малҳас, легионери гурҷии дастаи Соро. Муҳаммад Шарипов, бисёр як бозигузори хуб барои соҳибони майдон, аммо Муҳаммад зарбаро хуб иҷро карда натавонист. Артур Юнусов тӯб ҳам ба пои ӯ напечид ва аут ба нафи мизбонон. беҳтарин имконият буд барои бозингарони Соро. ин Артур Юнусов аст. дӯстони арҷманд, гуфтем ки капитани тими мунтахаби футзали Ӯзбекистон аст ки ҳоло дар ҳайати дастаи Сипар бозӣ мекунад. имконият ҳаст барои бозингарони Соро ва зарба иҷро мешавад аз ҷониби Вахтан Кекел. дар рӯ барои мо ҳоло як имконият барои бозингарони Сипар ва гол! Иқбол Воситзода ба назди мухлисони дастаи Сипар меояд ва ба хотири омадани онҳо аз шаҳри Хуҷанд, ба хотири тарғиби дастаи Сипар албатта эҳтиром мегузорад. Иқбол Воситзода ки навакак ба майдон омад, ҳисобро боз кард баъд аз як аксионҳуҷуми бозингарони Сипар. партофти бисёр ҳам мувофиқ буд аз ҷониби ҳамдастааш ва ҳамин тавр Воситзода тӯбро тавонист ба дарвозаи дастаи Соро зада. беҳтарин имконият буд барои бозингарони дастаи Сипар ки онҳо истифода карданд аз як аксионҳуҷум. ҳисоб ҳоло 0-1 ба нафи бозингарони дастаи Сипар аст. дар ҳайати дастаи Соро ҳоло тағйирот нест, ғайр аз он ки Муҳаммад Шарипов ба майдон омада буд ба ҷои Некрӯз Али Маҳмадов. Вахтан Кекел мехоҳад зуд тӯбро аз аут
ба бозӣ дарорад ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ки ин кор аз ҷониби бозингарони дастаи соро чӣ гуна ба анҷом мерасад. зарба зада мешавад аз сӯи малҳаз, аммо туб аз майдон берун шуд. Шавкат Ҳалимов ҳоло бо пои осеб дида майдонро тарк кард. Ду бозингаре ки дар ҳайати дастаи Сипар ба майдон омаданд, Баҳодур Хоҷаев ва Иқбол Воситзода, ҳар ду ҳам як тағйирот ба миён оварданд. Яъне голи аввали дастаи Сипарро ташкил карданд, яке Партов ва дигаре муаллифи гол шуд. навбатӣ ва беҳтарин фурсат буд барои Иқбол Воситзода ки намакак дарвозаи Фирӯзбек Муродовро раҳна кард. Фирӯзбек Муродов дар баробари он ки дарвозабони дастаи соро аст, як муддат дар ҳайати дастаи Алгаи Қирғизистон ҳунарнамоӣ дошт ки чемпионати Қирғизистон давоми 2 ё 3 моҳ агар хато накунам сурат мегирифт ва на танҳо онҷо Фирӯз буд, балки як чанд бозингарони дигар Файзалӣ Сардоров ҳунарнамоӣ мекарданд ва ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем инҷо ғайриқоида аст, чунки зарба он қадар хуб иҷро нагардид. боз ҳам фурсат ҳаст барои бозингарони дастаи соро, аммо онҳо бештар дар хати дифоъ ҳунарнамоӣ карда истоданд. Саломов, Партов ба Баҳодур Хоҷаев, Вахтан Кекел дар ҳузури ин қадар тамошобин бозӣ кардан ва албатта дар бозӣ ҳассос ман фикр мекунам барои ҳар як бозингар душвор аст. Саломов, Баҳодур Хоҷаев, имконият ҳаст барои бозингарони Сипар ва бозингари рақами 19 дастаи Сипар ҳуҷумро хуб идома дода натавонист. ҳамдаки як нав эҳсосоти баланд аз сӯи бозингарони ҳар ду даста дида мешавад. ҳоло Ориф Булуки ба майдон омадааст таҳти Меҳрон Ризопур маъзарат, яке аз беҳтарин нишонзанҳои мавсими имсолаи чемпионати мамлакат оид ба футзал дар ҳайати дастаи Сипар. Баҳодур Хоҷаев майдонро тарк мекунад ва якбора ба майдон Парвиз Раҳматов омад. Партов ба Меҳрон Ризопур. ҳуҷуми навбатӣ аз сӯи бозингарони соро. Вахтан Кекел, Дилшод Саломов тӯбро равуд, хеле ҳам хуб ва инҷо қоида вайронкунӣ аст ё аут. фикр мекунам аут ва легионери гурҷии дастаи соро компания аз пой афтидааст. Деян Дедович ҳар лаҳза ба шогирдонаш тавсия медиҳад. Ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки тӯбравои Дилшод Саломов хеле ҳам олӣ буд дар ҳамин лаҳза. Раҳматов тӯб аз майдон берун нашудааст. тӯбро идора мекунанд дар замин Меҳрон Ризопур. аут. бархурди ӯ бо бозингари дастаи соро. ин Парвиз Раҳматов аст, бозингари рақами даи дастаи Сипар. мухлисон бениҳоят зиёд ҳастанд дар минбари муқобил ки бештари онҳо мухлисони дастаи соро компания мебошанд. имконият барои бозингарони Сипар. Парвиз Раҳматов, зарбаи ӯ ва тӯб аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ. на тӯб аз майдон берун шудааст. аут. ҳама бозингарони дастаи Сипар дар хати ҳамла. Парвиз Раҳматов тӯб аз аут ба бозӣ медорад. ҳоло зарбаи Меҳрон Ризопур бисёр ҳам хавфнок барои бозингарони соро, аммо тӯб
با یک دستش از میدان بیرون شد. حالت تکرار رو متوجه میشیم که بسیار هم خوب اجرا شده است. عکس الهجوم دسته سورو و ضربه خیلی هم سختی وختنگ کیکل در برابر عارف بلوکی و ضربه زد. مهارت لگیونر ایرانی دسته سپر رو میتوانیم در این بازی ها خوب ارزیابی کنیم، چون که در رقابت با دسته سورو در خوجند او از مهارت ولای فیب دادن حریفان خوب برآمد، اما حساب به نفع دسته سورو به انجام رسید. معلوم میشود که این بازیگر تکنیکی خیلی هم بلند دارد. در مرکز میدان مقابل دلشاد سلاموف شاید قاعده بازی ویران شد. امید خوزیف در برابر او است. بازیگر رقم 12 دسته سورو. این گروهی مخلصان دسته سورو کمپانی است. امکانیت اما پرویز رحمتوف مقابلت کرد با بازیگر دسته سورو و با او امکانیت نداد که هجوم را ادامه دهد. مخلصان دسته سورو تشنه گل هستند. حالا امید خوزیف ضربه جریمه‌ای را اجرا می‌نماید. می‌بینیم که این ضربه چگونه اجرا می‌شود. با یک بازیگذاری ملحظ و مرتضی فراهانی در زبان دسته سپر این حالت را برطرف کرد. دلشاد سلاموف با جای دروازه‌بان همچون بازیگر پنجم میدان هنرنمایی کرد و این تا اندازه امکانیت نداد با آنها. برعکس بازیگران سپر توانستند حساب را افزون کنند. و عموما سورو در بازی دیوم خیلی هم خوب آماده شده بود. بعدی شکست در بازی اول و آنها توانستند انتقام خود را از سپر گیرند. تو بس اوت با بازی در آورده می شود. فرصت هست برای بازیگران سپر و باز هم امکانیت برای مهمانان. پرویز رحمتوف از کنار تلاش کرد و توپ با امید خوزیف از میدان زده بیرون کرد. ضربه کنجی پرداخت دلشاد سلاموف، اما ضربه آنقدر خوب اجرا نگردید از جانب عارف بلوکی. نیکروز علی محمدوف با میدان آمد. قاعده بازی ویران شد. داور اشاره میکند که اینجا بازیگران سپر دخل بازی کردند یا برعکس. و داور اشاره میکند که باید بازیگر دسته سپر توپ را جانبی دروازه سورو زدند. این یک بازی عادلانه یا فیر پلی به اصطلاح. امکان هست برای بازیگران سپر و حالا موقعیت و ضربه رو فیروزبک مرادوف برطرف میکند. ضربه عارف بلوکی بود. هجوم دسته سورو پرداخت علی محمدوف. امکانیت و قریب بود که بازیگران سورو در همین لحظه موفق شوند. بلوکی اوت به نفع بازیگران سپر. بهترین امکانیت بود برای بازیگران سپر و بعدا به سورو. در یک چشمرس الکی هجوم دسته سورو آغاز شد. ببینید چگونه عارف بلوکی خوب بازی کرد در کنار میدان. گزارش عالی بود. فیروزبک مرادوف خیلی هم زیبا بازی کرد. بعدا هجوم دسته سورو هم خوب بود. اما امکانیت باز هم برای بازیگران سپر، اما باز فیروزبک مرادوف دروازه‌بان واقعا هم با تجربه این وضعیت رو برطرف کرد. فرصت
бозингарони соро. Некруз метавонист худаш зарбаро иҷро кунад. мо аз коргардон хоҳиш мекунем ки ҳуҷуме ки дастаи соро кард бори дигар ба мо ҳамон лаҳзаро такроран намоиш бидиҳанд. Дар ҳамин ҳолат бубинед ин имконияте ки некруз Алимаҳмадов овард, ин фурсате ки навакак буд. аз ин пеш имконияти голзанӣ буд барои бозингарони дастаи соро баъди ҳуҷуми дастаи Сипар. Рӯзиев бозӣ идома дорад. ҳуҷуми дастаи Сипар ва булуки дар ин ҳолат рақобат кард. довар ишора мекунад ки қоида вайронкунӣ нест. некруз Алимаҳмадов буд муқобили ӯ. дар ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки воқеан ҳам бозингари дастаи соро дағал бозӣ накардааст. Артур Юнусов, Муртазо Фароҳанӣ, зарбаю ба канор ва бозингари соро тӯбро аз майдон зада берун мекунад. Умедкузиев, Шавкат Алимов баъди чанд лаҳза ба майдон омад. бозингари рақами 7 дар бозии финали дуюм ӯ то андозаи антиқаҳрамон ҳам буд, зеро як маротиба ба дарвозаи худ автогол зад. Бекмуродов, дарвозабони Сипар тӯбро дошт. Юнусов, Шавкат Алимов, партофти ноамиқи Шавкат. Иқбол Воситзода ба майдон меояд ва ӯ Ориф на бозингари дигарро иваз кард. Фирӯзбек Муродов тӯбро идора карда натавонист. бозингари рақами 15 дастаи соро. боз ҳам як мавқеъияти дигар барои бозингарони дастаи Сипар буд, аммо тӯб аз майдон берун шуд. бозингари рақами 15, бозингари рақами 5 Собир Гуляков ҳоло дар майдон бозӣ кардааст. партофти ӯ, аммо булуки хеле хуб бозӣ кард, вале камтар ба тӯб расида натавонист. Муҳаммад Шарипов ҳам ҳоло ба майдон омад. Гуляков, Малҳас иштибоҳ мекунад бозингари дастаи соро, вале ин иштибоҳро ӯ ислоҳ карда тавонист. Пайра Воҳидов ба бозингарони захиравиаш ишора мекунад ки бояд ба майдонанд ва ҳамин тавр бозингари захиравӣ Раҳмонали Шарипов вориди майдон шуд таҳти рақами 13. чаро бозӣ каме боз дошта ва баъдан довар иҷоза дод. Юнусов, Иқбол Воситзода, фурсат ҳаст. то анҷом ҳуҷумро идома дода натавонист муаллифи голи дастаи Сипар дар бозии имрӯза. Файзали Сардоров, ҳуҷуми бозингарони дастаи соро ва зарбаи Файзалӣ ба нишон нарасид. дастаи Сипар ҳам бозингар иваз шуд. Боҳодур Хоҷаев ба майдон омад. ҳоло беҳтарин мавқеъият буд барои бозингари рақами 19 дастаи Сипар. Раҳмонали Шарипов гуфтем навакак вориди майдон шуд. ҳимоятгари дастаи соро. ҳоло партофт иҷро мешавад, аммо ин вазъият бартараф мешавад аз сӯи бозингари соро. Гуляков, Файзали Сардоров чӣ гуна имконият дошт бозингари рақами 9 дастаи соро. иштибоҳ карданд меҳмонон. умуман дар футболи хурд ё футзал техника ва маҳорати инфиродӣ нақши бисёр ҳам калон дорад ва фарқ аз футболи калон инҷо албатта қувваи ҷисмонӣ ҳам зиёд сарф мешавад, зеро аслан дастаҳои Тоҷикистон, хоҳ тими мунтахаб, хоҳ дастаҳои футзал
ҷисмонӣ фаъолтаранд нисбат ба техникӣ. Ба ҳар сурат мо аз бозингарони маҳаллӣ ҳоло ягон нафарро намебинем ки воқеан ҳам техникаи баланд доштааст. баръакс онҳо ҷисман хубтару обутоб ёфта ҳастанд, аммо аз лиҳози техника он қадар не. ин чизро мусобиқаи қаҳрамони осиё байни бошгоҳҳо ки тобистони ҳамин сол баргузор шуд нишон дод. ба 2 сол пайҳам дастаи Сипари Соро натавонистанд аз гурӯҳ ба даври дигар роҳат гиранд. бо ту бозингарони дастаи Соро Муҳаммад Шарипов гузариши аз як нафар ба ӯ дар канори майдон кӯмак мекунад Файзали Сардоров ва қоидаи бозӣ аз ҷониби Иқбол Воситзода вайрон карда шуд. партофи Муҳаммад Шарипов бисёр ҳам хуб буд. Файзали бозигари Сипарро фиреб дод, аммо қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. зарбаи ҷаримавӣ ва боз ҳам Файзали Сардоров партофи ӯ имконият ҳаст барои бозигарони Соро, аммо ин вазъият бубинед чӣ гуна бартараф гардид. беҳтарин мавқеат буд барои соҳибони майдон. боз як имконияти дигар Муҳаммад Шарипов ва имконияти хеле ҳам мувофиқ барои бозингарони Соро, аммо тӯб хубтар ба Файзали Сардоров нарасид. қоида вайронкунӣ нест. аут мутаваҷҷеҳ мешавем. Муҳаммад Шарипов тӯбро ба Файзали Сардоров ҳаво дод. Файзали дар ин ҳолат зарбаро иҷро карда натавонист дар назди дарвоза. Муҳаммад Шарипов, Собир Гуляков, Раҳмонали Шарипов, Собир Гуляков дар канор ва поиҷочи бозингари дастаи Сипар ин ҳолатро бартараф мекунад. акнун бо ту бозингарони дастаи Сипар Шавкат Алимов, босам Шавкат, вале бозингарони мезбон метавонанд ҳуҷумро идома дода. Файзали Сардоров ва Муртазо Фароҳанӣ хуб бозигар дарвозабони дастаи Сипар. бор дигар мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна зарба иҷро гардид. дар айти дастаи Сипар бозингар иваз мешавад. ҳоло Дилшод Саломов ба майдон омад, капитани ин даста Раҳмонали Шарипов. Муҳаммад Шарипов, Сардоров, зарбаи ӯ тӯб аз майдон берун мешавад. вақт хеле ҳам кам мондааст то анҷоми нимои аввали бозӣ байни ин дастаҳо. фирӯзбек Муродов тӯбро аз назди дарвозааш ба бозӣ даровард. ҳуҷуми дастаи Соро партоф, аммо дарвозабони Сипар ҳам ба пеш баромад ва ин ҳолатро рафт кард. вақт зиёда аз 5 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми нимаи аввали бозӣ. аммо ин 5 дақиқа метавонад 10 дақиқа идома кунад, зеро ини аз майдон берун шудани тӯб ва таваққуф дар ин бозӣ ҳисоб боз дошта мешавад. ду бозингари Соро муқобила карданд бо Юнусов, Гуляков, Муҳаммад Шарипов, Собир Гуляков, Файзали Сардоров, Раҳмонали Шарипов. инҳо се бозингари аввала инҳо дастбарварони мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе ҳастанд. имконият ҳаст барои бозингарони Соро.
маълум мешавад ки онҳо дар ҳуҷумҳои худ ва зарбаҳо наметавонанд муваффақ шуда. Гуляков майдонро тарк кард ва Умед Қозиев ба майдон омад. Фурсат барои бозингарони Сипар. Меҳрон Ризопур хост зарба занад ва ба ӯ имконият надод Раҳмоналӣ Шарипов, ҳимоятгари дастаи Соро. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳуҷуми дастаи Сипар, аммо партофти Дилшод Саломов хуб набуд. Некрӯз дар марказ Умед Қозиев, боз ҳам Некрӯз, Али Маҳмадов, гузариши бисёр ҳам хуби Некрӯз, партоф ба канори майдон, вақтанг ва ту ба паҳлӯи дарвозаи дастаи Сипар бармехӯрад. дарвозабон ишора мекунад ки ба туб нарасидааст. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор. вақтанг Кекел, воқеан ҳам туб ба паҳлӯи дарвоза расид, на ба дарвозабон, вале довар иштибоҳ кард дар ин фурсат. Муртазо Фароҳанӣ, Ориф блокиро коргардон ба мо нишон медиҳад. бозингари рақами 15 дастаи Сипар. ягона ҳарифи Сипару Соро дар мавсими имсолаи чемпионати мамлакат худи ин дастаҳо ҳастанд. барои ба даст овардани медали тилло ҳам Сипару Соро то лаҳзаи охир мубориза хоҳанд буд. ҳар ду даста ҳам арзандаи медалҳои тилло ҳастанд, аммо мутаассифона бояд як даста унвони қаҳрамониро дар мавсими имсола ба даст додад. Али Маҳмадов, иштибоҳи бозингарони дастаи Соро, аммо Фирӯз Бекмуродов ба пеш баромад. ҳоло фурсат ҳаст барои бозингарони дастаи Сипар ва инҷо зарба иҷро карда мешавад, аммо бубинед муқобили Фирӯз Бекмуродов қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Дилшод Саломов бо ӯ бозӣ кард, фикр мекунам дар бархуд неву дар ҳамон поиғече ки худи Фирӯз кард шояд осеб гирифт. камтар аз 4 дақиқаи дигар то анҷоми нимаи аввали бозӣ боқӣ мондааст. қоида вайронкуниҳо ҳам ба нафи бозингарони Сипар мебошад, чунки онҳо як дафъа ба нафи бозингарони Соро мебошад. онҳо як дафъа қоидаи бозиро вайрон карданд дар 4 қоида вайронкунӣ муқобили бозингарони Соро. аз зони худ шояд дарвозабони дастаи Соро осеб гирифт. бозиро идома дода метавонад ё на, вақт нишон медиҳад. онҷо Мурод Алиқулов ҳам ҳаст, дарвозабони эҳтиётӣ дастаи Соро. Деян Дедович, сармураббии дастаи Сипар ва тими мунтахаби футзали Тоҷикистон аст. мутахассиси бисёр ҳам варзида. коршиносон идома мекунанд ки ӯ метавонад тими мунтахаби футзали Тоҷикистонро ба як сатҳи хеле ҳам баланди бозӣ расонад. ёдовар мешавем ки дирӯз дар марҳилаи қуръакаши тими мунтахаби футзали Тоҷикистон ҳарифони худро барои ширкат дар чемпионати Осиё 2020 яъне дарёфт. ҳарифони тими мунтахаби мо дастаҳои мунтахаби Умон, Туркманистон мизбони мусобиқа ва Вьетнам ҳастанд. дар гурӯҳи А тими мо шомил шуд. моҳи феврал мо албатта чемпионати Осиёро пайгирӣ хоҳем кард. ва ҳоло сармураббии дастаи Сипар Деян Дедович тайм-аут мегирад. Файраф Воҳидов ҳам дар ин фурсат ба шогирдонаш тавсия хоҳад дод. мухлисон зиёд ҳастанд дар ин толор ва гуфтем ба хотири тарғиби дастаҳо ҳам аз шаҳри Хуҷанд ва ҳам аз шаҳри Душанбе омаданд. ин гурӯҳи мухлисоне ки дастаи Сипарро дастгирӣ мекунанд, дар ин толор қарор доранд. шумораашон кам ҳам
нест. Деян Дедович ҳоло мефаҳмонад ба бозингарон ки бояд чӣ гуна дар рафти қисми дуюми рақобат бозӣ кунанд. то анҷоми нимаи аввал вақт ҳам кам боқӣ мондааст. ба ин хотир шояд Деян Дедович тавсия дод ба шогирдонаш ки вазифаи онҳо дар нимаи аввал нигоҳ доштани ҳамин ҳисоби бозӣ ва баъдан аз фурсатҳои голзанӣ истифода бурдан аст. имкониятҳои дастаи Сипар хеле ҳам зиёд буд. гурӯҳи мухлисони дастаи Соро Ориф Буруки тӯбро аз аут ба бозӣ даровард. Саломов тӯбро дар ихтиёри худ мегиранд бозингарони Сипар. сурати Меҳрон Ризопур анқадар хуб ҳам нест. дар рақобат бо Малҳас бозигари гурҷӣ муваффақ шуда натавонист. зарбаи Файзали Сардоров аммо бенатиҷа. Парвиз Раҳматов, гузариши хеле ҳам хуби Парвиз аз канори майдон. ҳоло имконият ҳаст барои бозингарони Сипар, вале капитани Соро то лаҳзаи охир муқобилат нишон дод бо Парвиз Раҳматов. Файзали Сардоров, Умед Хузиев, гузариши ӯ буд. вақтан Кекел, партофти ӯ бисёр ҳам хуб ба Умед Хузиев ва зарбаи Умед тӯб аз майдон берун мешавад. мизбонон бо тӯб. Умед Хузиев, Файзали бисёр ҳам хуб гузариш мекунад ва бубинед чӣ гуна имконият барои Умед Хузиев. партофти Файзали Сардоров ба назди дарвозаи Муртазо Фароҳанӣ. имконияти хуби голзанӣ ба миён овард, аммо бозингарони Соро аз он истифода бурда натавонистанд. мутаваҷҷеҳ мешавем гузариши Файзали Сардоров хеле ҳам хуб буд ва инҷо гол мезананд бозингарони дастаи Соро ва бубинед чӣ гуна имконият буд. дар такрори ҳамин лаҳзаҳо мо ҳам имкон наёфтем ки ҳамин голро бубинем, аммо такроран метавонем онро тамошо кунем. бисёр ҳам қулай онҳо аз як фурсати хуби голзанӣ истифода бурда тавонистанд ва мутаваҷҷеҳ мешавем зарбаи кунҷӣ иҷро гардид ва вақтан Кекел тӯбро ба дарвозаи Муртазо Фароҳанӣ зад ва худро ба оғӯши мухлисон ҳаво дод. ҳисоб 1-1 дӯстони арҷманд. акнун шуру ғавғои мухлисони дастаи Соро зиёд мешавад. Шавкат Алимов ва зарбаю ба пои Умед Хузиев расид. бозингари рақами 77 дастаи Соро компания хеле ҳам хуб бозӣ кард дар ҳамон зарбае ки иҷро гардид. зарбааш он қадар сахт ҳам набуд, вале дарвозабон ва бозингарони Сипар натавонистанд онро бартараф карда. Артур Юнусов каме осеб гирифтааст. ду дақиқаи дигар анихтараш то анҷоми нимаи аввал боқӣ мондааст. Файзали Сардоров боз ҳам имконият барои бозингарони дастаи Соро ва голи дуюм Умед Хузиев. бозингари рақами 12 дастаи Соро аз як имконияти қулай зарбаро иҷро кард ва тӯб ворди дарвозаи Муртазо Фароҳанӣ шуд. ҳисоб 2-1.
баъди натиҷаи 1-0 бозингарони соро 1-1 ду туп ба дарвозаи ҳарифон ворид карданд ки муаллифаш умед хузиев гардид. паси зебо ҳам дошт бозингари дастаи соро. артур юнусов қоидаи бозиро вайрон кард. ин панҷумин қоида вайронкунӣ аз ҷониби бозингарони сипар аст ва як ҳолати дигар метавонад ба пеналти оварда расонад. ду голи паяҳам аз сӯи бозингарони дастаи соро. дар нимаи аввал онҳоро то андозе ба пеш баровард. паси зебо ҳам дошт бозингари дастаи соро. артур юнусов қоидаи бозиро вайрон кард. ин панҷумин қоида вайронкунӣ аз ҷониби бозингарони зарбаи ҷаримавиро чун ҳамеша капитани дастаи соро иҷро мекунад. файзали сардоров зарбаро иҷро кард, аммо туп бо як расиш ба бозингарони сипар аз майдон берун шуд. ҳуҷуми дастаи сипар иқбол воситзода аст канори майдон рақобат мекунад, аммо то анҷом ҳуҷумро идома дода натавонист воситзода. шавкат алимов муаллифи голи аввали дастаи соро вақтан кекел аст. легионери гурҷистонии дастаи соро компания партофти ӯ якрӯз али маҳмадов ва зарбаи ӯро дарвозабон бартараф мекунад. ин дафъа имконат ҳаст барои бозингарони сипар. баҳодур хоҷаев хуб бозӣ карда натавонист дар рақобати 1-1 бо бозингари соро. бозам як имконияти дигар барои бозингарони соро. бенатиҷа имконият барои бозингарони сипар. фурсат ҳаст, аммо инҷо довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд аз ҷониби бозингарони соро компания. зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи бозингарони сипар. қоида вайронкуниҳо 2/5. мебинем ки зарба чӣ гуна иҷро мешавад. дилшод саломов дар назди туп. зарбаи ӯ ба некрӯз али маҳмадов бармехӯрад. файзали сардоров беҳтарин имконият барои бозингарони соро. файзали аммо зарбаашро хуб иҷро карда натавонист ва ӯ ҷониби ҳамдастааш эътироз мекунад ки бояд дар ҳамин имконияти қулай онҳо кӯмак менамуданд. сардоров бозам файзали сардоров ва зарбаи ӯ туп аз майдон берун мешавад. тайм-аут мегӯяд дар ин лаҳза. на инҷо нимаи аввал ба анҷом расид дӯстони арҷманд бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи бозингарони дастаи соро компания. баъди чанд лаҳза мо қисми дуюмро бо иштироки ин дастаҳо мутаваҷҷеҳ мешавем. бисёр як бозии мушкил барои ҳарду даста дар 20 дақиқаи аввал сипарӣ гардид. бархӯрд рақобатҳои шадид дар майдон хеле ҳам зиёд буданд ва фикр мекунам мухлисони дастаи соро хушҳолу хурсанд ҳам гардиданд аз бозии футзалбозони дастаи мизбон ки дар поёни рақобат тавонистанд 2 гол ба самар расонанд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба лаҳзаҳои беҳтарин дар нимаи аввали рақобат. меҳмонон дар оғоз тавонистанд
ҳисобро то андозе кушоянд. онҳо бартари хеле ҳам калон доштанд дар ҷараёни рақобат, аммо дар баъзе мавқеъгириҳо аз фурсатҳои хуб истифода бурда натавонистанд. лаҳзаҳои голзанӣ барои бозигарони дастаи соро дар оғози рақобат ба миён омад ки иқбол воситзода муаллифи гол шуд ва ӯ тавонист баъди партофти Баҳодур Хоҷаев дарвозаи Фирӯзбек Муродовро рахна намояд ва боз як имконият дигар барои Меҳрон Ризо пур буд ва ӯ ҳам аз ин имконият истифода бурда натавонист. дар идома бозигарони соро бештар ба хати ҳамла моил шуданд. онҳо имкониятҳои зиёд ба миён оварданд. дар хати ҳамла Файзалӣ Сарворов, Умед Хузиев, легионерони гурҷистонӣ хеле ҳам хуб бозӣ мекарданд, аммо муваффақ нашуданд. фурсате ки Ориф Гулуки ба миён овард, Фирӯзбек Муродов дарвозаи дастаи сороро аз гол эмин нигоҳ дошт. баъдан як ҳуҷуми дастаи сороро ҳам бо иштироки Вахтан Кекел ва Умед Хузиев дидем ки онҳо муваффақ шуда натавонистанд ва бозигарони соро дар 5 дақиқаи охир хеле ҳам фаъол гардиданд ва тавонистанд ҳисобро баробар карда. сараввал онҳо аз як фурсати хуб истифода карданд аз кунҷи майдон ки бисёр мувофиқ буд ва мо баъди чанд лаҳза мутаваҷҷеҳ шудем ки бозигарони дастаи Сипар бештар дар хати ҳимоя ҳунарнамоӣ карданд. ва дӯстони азиз, моро тарк накунед, бо тамошои лаҳзаҳои беҳтарини нимаи аввал. албатта дар қисми аввал мо бо шумо хайрухушӣ мекунем ва дар қисми дуюм баъди чанд лаҳза мехтараш бармегардем. So far from seeing home, I stand out here alone. Am I asking for too much? And if you take my hand, please hold me from the dark. Show me hope again. Who lives for football lives at every moment. The best European football teams every week. So far from seeing home, I stand out here alone. Am I asking for too much? And if you take my hand, please hold me from the dark. Show me hope again. Who lives for football lives at every moment. The best European football teams
every week. توجیکستان در یک جایگی با شرکت مگافون توجیکستان برنامه مبلی فوتبال پلوس را پیشنهاد میکنند. تمامی بازی ها و شبکه فوتبال HD را به طور آنلاین تماشا کنید. اینچنین شما امکان دارید که از تمامی بازی های فوتبال و خبرهای ورزشی منطقه و جهان آشنا گردید. ارزش خدمت رسانی ها 20 سومانی را در یک ماه تشکیل میدهند. با استفاده بردن برنامه ما از مشتریان مگافون توجیکستان مبلغ صرف نمیگردد. Звучит государственный гимн Республики Таджикистан.
بازیگری سپار و فکر میکنم توپ بر روی فیروزبک مرادов رسید. ببینید چگونه امکانیت و بازیگذاری. بله توپ بر روی دروازه‌بان فیروزبک مرادов رسید و بعداً برگشت. امکانیت برای دلشاد سلامов بود، کاپیتانی دسته سپار. بار دیگر ببینید دلشاد سلامов خیلی در مرکز هجوم رو آغاز کرد. ولی او را از پای میافتاند دلشاد سلامов. رقم 77 و وقتاً کیکل، رقم 55 مالخاز دروازه‌بان گفتیم فیروزبک مرادов. بازیگران دیگر رقم 8 محمد شریفов و رقم 9 کاپیتانی دسته سورو فیضلی سردارov هم سرمربی دسته سپار ریان دیدویچ. فیضلی سردارov ضربه چکمک رو اجرا میکند. پرتافت او موقعیت هست برای بازیگران دسته سورو. فیضلی سردارov پرتافتی با کناری میدان بسیار هم امکانیتی خوب، اما تو برطرف میکنند بازیگران سپار. شوکت علیمov، پرویز رحمتov. علیمov پرتافتی با ارتور یونوسов. فیضلی سردارov карда натавонистанд. гузариши дилшод саломов аз канор. қоидаи бозӣ вайрон мешавад муқобили капитани дастаи сепар. қоида вайронкуниҳо ҳоло 1-1 дар қисми дуюм. ҳисоби 2-1 мизбононро кафолат нахоҳад дод то анҷоми рақобат ки муваффақ бишаванд. воқеан ҳам дар футзал лаҳза ба лаҳза ҳисоб метавонад тағйир ёбад. сония нақши ҳалкунанда хоҳад бозид. ҳоло аут ба нафи бозигарони сепар. бодур хоҷаев, артур юнусов, некрӯз алимаҳмадов. тӯбра бои бозигарони дастаи сепар. артур юнусов. дилшод саломов каме саросима шуд дар рақобат бо бозигари дастаи соро. умед хузиев муаллифи голи дуюми дастаи соро дар поёни нимаи аввали дидор ва маҳз голи задаи ҳамин бозигари рақами 12 мизбононро ба пеш баровард. блуки туб аз бозигари мизбон аз майдон берун шуд. ориф блуки блуки бозигаре ки воқеан ҳам техникаи хеле боло дорад. вақтан кекел ҳуҷумро идома медиҳад ва бениҳоят имконияти хуб барои умед хузиев. баъди кӯшиши вақтан кекел ориф блуки гузариши олин бозингар ва қоидаи бозӣ дағал вайрон карда мешавад аз ҷониби умед хузиев. корти зард ба бозингари соро. ин гузариш ва ин ҳунарнамоиро бубинед чӣ гуна 3 нафарро пас мегузорад бозингари эронӣ дастаи сепар. ҳолати такрорро мутаваҷҷӯҳ мешавем. воқеан ҳамон хуб гузашт аз 3 бозингари соро, вале билохира ӯро аз пой афтониданд.
حالا از مسافه خیلی هم نزدیک ضربه جریموی با نفع بازیگران سپر، اما دیان دیدویچ همین لحظه ها تایم اوت میگیرد برای توصیه درست و دقیق به شاگردانش. از آغاز بازی الکی 4 دقیقه سپری شد. پیرو واحدوف هم فکر میکنم در همین لحظه ها توصیه داده ایستاده است. ما از کارگردان خواهش میکنیم که اینجا تایم اوت رو سرمربی سپر گرفت، او رو با ما نمایش بدهد. همینطور هم میشود دیان دیدویچ حالا شاید اشاره کند که چگونه باید بازیگران ضربه را اجرا کنند. پیراهن های نیکروز علی محمدов رو میبینیم که در دست مخلصان این دسته سارا است، هم پیراهن تیم ملی و هم سارا کمپانیا. برمیگردند بازیگران سپر با نزد همون منطقه‌ای که ضربه جریموی تعیین کرده شده است. مخلصان دسته سپر هم انتظار گل هستند. ارتور یونوسوف در نزد توپ، بازیگر تیم منتخب ازبکستان و دسته سپر، همچنین مهران ریزاپور، یونوسوف، مهران ریزاپور و بسیار هم خفناک برای فیروزبک مرادov، اما توپ از پهلوی دروازه از میدان بیرون شد. پرتافت ارتور با مهران ریزاپور، ضربه نشانرس نبود. ایلیاکوف، امکانیت برای بازیگران سارا، امید کوزیف از کنار میدان، ولی یونوسوف با اون امکانیت نمیدهد. ایلیاکوف، رحمانعلی شریفوف با میدان آمد در حیاط دسته سارا. نیکروز توپ را با دست بازی نکرده است بازیگری دسته سپر. مهران ریزاپور، دلشاد سالامov، بهادر خوجاєв و باز هم دلشاد سالامov. توپ را هر دو بازیگر در نزد پای خود گم کردند. دلشاد سالامov، پرتافتی او به نزد دروازه فیروزبک مرادov. بهادر خوجاєв، ضربه او و بلندتر توپ از دروازه از میدان بیرون می شود. موقعیت هست برای بازیگران سپر. خوجاєв، گولیاکوف، فشاری بازیگران سپر رو متوجه میشویم و بهترین پرتاب با نیکروز علی محمدov. نیکروز هم زود میدان رو ترک میکند و فیضعلی سردارov با جای او وارد میدان میشود. عارف بلوکی او الکی با جای ارتور یونوسوف با میدان آمد. رحمانعلی شریفوف، ضربه فیروز و باز هم اوت. عارف بلوکی، دلشاد سالامov، امکانیت بود اما توپ از میدان زده بیرون میکند رحمانعلی شریفوف. ضربه کنجی به نفع بازیگران سپر. دلشاد سالامov، امکانی ضربه زنی هست، او هم از پای نفتی عارف بلوکی و بهترین امکانیت بود برای بازیگران سپر. چگونه پرتافت توپ و گزارش زیبای عارف بلوکی را بهادر خوجاєв
مهران ریزاپور. سلامов. مرتضی فراهانی. موقعیت باید باشد برای بازیگران سپر. توپ را نمیدهد به بازیگران دسته سورو. لیگانر ایرانی دسته بسیار یک پاس زیبا از جانب عارف بلوکی و واقعا هم اولین پرتافت اجرا شد. در مورد هنرنمایی این بازیگر ما بالاتر در آغاز گزارش هم گفتیم. حالا گزارشو از یک بازیگری دسته سورو و رحمانعلی شریپوف این وضعیت رو برطرف کرد. توپ را با بازیگران سپر. بهادر خوجاєв. فایزعلی. صابر گولیاکov. رحمانعلی. بختان ککل. توپ از میدان بیرون شد. هجومی دسته سورو قطع گردید. الکه بازیگر عوض می شود. عارف بلوکی و بهادر خوجاєв میدان را ترک گفتند. شوکت حلیمov و ارتور یونوسوف به میدان آمدند. محمد شریپوف هم در حیط دسته سورو حالا به میدان آمد. سیاوش قیومов تحت رقم هفتم وارد میدان شد. هجوم دسته سورو. سیاوش قیومov. ککل. با تو بازیگران سپر. قاعده های فوتسال واقعا هم از هر یک بازیگر هوشیاری و تیز کار کردن و موقع رو عوض کردن البته طلب میکنند. به این خاطر ما میبینیم که چگونه زود موقع عوض کردن و بازیگزاری انجام دادن از سوی بازیگران هر دو دسته اجرا می شود. رحمانعلی شریپوف. سیاوش قیومov گزارش میکند از بازیگری دسته سپر. پرتافت شوکت حلیمov با پرویز رحمتov بود. به نتیجه به پایان رسید. شوکت حلیمov. هجوم بازیگران دسته سپر. ضربه ارتور و توپ از پهلوی دروازه فیروزبک مرادوف از میدان بیرون شد. پرویز رحمتov. گزارشی او بسیار یک امکانیت خوب برای بازیگران سپر و ارتور یونوسوف توپ رو به شوکت حلیمov هوا داد، اما شوکت نتوانست توپ رو به دروازه فیروزبک مرادوف وارد کرده. فایزعلی سردارov. هجوم دسته سپر. ارتور یونوسوف.
بازم شوکت پرتافت بسیار هم خوب، موقع آزاد است برای مهران ریزاپور، ولی ضربه زده او را برگردانید بازیگری دسته سورو. ضربه کنجیولو متوجه میشیم که چگونه ضربه رو اجرا کرد و مهکوز علی محمدов دست این وضعیت رو برطرف کرد و حالا یک ضربه دیگر از جانب شوکت علیمov. مهکوز علی محمدov گزارشی او و واقعا هم امکانیت و گزارش زیبا داشت مهکوز علی محمدov و دروازه‌بان این دفعه با پیش برآمد. رقابت بازیگران دسته سورو و سپر بهترین امکانیت بود برای مهکوز علی محمدov. حالا ضربه کنچی به نفع بازیگران سورو. فیضعلی سردارov این دفعه اوت. ضربه فیضعلی و دروازه‌بان دسته سپر هم خوب بازی کرد در همین لحظه ها. فیضعلی سردارov امکانی ضربه زنی نیست از این موقع، تنها فرصتی پاس دادن بود که کاپیتان دسته سورو این کار را انجام داد. توپ از میدان بیرون میشد. شوکت علیمov پرتافت نوانیخ شوکت علیمov بازیگری رقم 7 دسته سپر. امکانات هست برای بازیگران سورو و امید کوزیف حساب 3-1. اشتباهی ارتور یونوسوف بازیگر خط دفاعی دسته سپر و امید کوزیف توانست حساب را 3-1 نموده. گل دوم برای امید کوزیف در بازی امروز است. متوجه میشم که چگونه امید دروازه مرتضی فراهانی رو رخ نکرد در همین لحظه خیلی هم حساس. اکنون دشوار می شود برای بازیگران دسته سپر جریان نیمه دوم رقابت. دلشاد سلامov از کناری میدان ضربه کنچی. حالا وقت هست 9 دقیقه دیگر تا انجام همین بازی باقی مانده است. یونوسوف بازیگران سورو با هجوم می‌گذارند و این هجوم نوبتی شاید با گل انجام یابد، اما سعدی راه می‌شود دروازه‌بان دسته سپر. بهترین امکانیت را از دست دادن بازیگران سورو.
меҳрон ризопур, артур юнусов ва боз ҳам он қадар хуб бозӣ накардан бозингарони дастаи Сипар ва бубинед ки чӣ гуна имконият барои Умед Қузиев ба миён омад ва Умед тавонист голи сеюми худ ва чоруми дастаи Сороро ба самар расонад. Вале дар забон Муртазо Фароҳанӣ дар ин лаҳза хуб ҳунарнамоӣ кард. Бекмуродов бо тӯб боз ҳам бозингарони Соро Қузиев қоидавайронкунӣ нест. Дилшод Саломов аз аут тӯбро ба бозӣ даровард. Меҳрон Ризопур аз марказ хеле ҳам хуб ҳуҷумро идома медиҳад. ҳоло фурсат барои бозингарони Сипар. дар ин лаҳза зарбаро хуб иҷро карда натавонист Боҳодур Хоҷаев ки ҳамроҳ бо Ориф Булукӣ ҳоло ба майдон омад. Муҳаммад Шарипов дар ҳайати дастаи Соро ҳам тағйирот ба миён омад. Собир Гуляков тӯбро аз даст дод. Ориф Булукӣ ҳаракати ноҷо ҳам анҷом дод бозингари рақами 15 дастаи Сипар. ҳаракати зиёдатӣ аслан кард, ба ин хотир имконият барбод рафт. Ориф Булукӣ, Дилшод Саломов бо тӯб бозингарони Сипар. Хоҷаев партов ба Хоҷаев. Меҳрон Ризопур боз ҳам Ризопур тӯбро аз даст дод. дар марказ навакак мо дидем ки ҳамин гуна иштибоҳ кард легионери эронии дастаи Сипар. Саломов, Булукӣ, партофти ӯ ва зарба иҷро мешавад, аммо дарвозабон Фирӯз Бекмуродов ин зарбаро баргардонид. як бозингари дастаи Соро осеб гирифтааст. ҳоло Меҳрон Ризопуро аз майдон гирифт. ҳамроҳ бо Дилшод Восиев, Артур Юнусов ва Шавкат Алимов ба майдон омаданд. гурӯҳи мухлисони дастаи Сипари Хуҷанд ва ин мухлисони дастаи Соро компания аст ки дар минбарҳои муқобили ин толор тимҳои худро тарғиб карда истоданд. зиёда аз 6 дақиқаи дигар вақт аст. Алимов, Артур Юнусов, боз ҳам Шавкат Алимов, имконият барои Шавкат ва зарбаи ӯ тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Фирӯз Бекмуродов аз майдон берун шуд. Иқбол Воситзода дар ҳайати дастаи Сипар ворди майдон шуд. ҳуҷуми дастаи Соро идома меёбад. Файзали Сардоров, Раҳмоналӣ Шарипов, Собир Гуляков, Файзалӣ, нофаҳмӣ ӯ ҳамроҳ бо Сиёвуш Қаюмов. Ориф Булукӣ, гузариш ӯ аз марказ тӯбро дар зери назорати худ мегирад. футзалбози рақами 15 дастаи Сипар.
блоки гузариши хеле ҳам хуби ӯ аз бозингари дастаи соров, вале довар ишора кард ки муқобили қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Артур Юнусов, Иқбол Воситзода, Юнусов, зарбаи ӯ ва тӯб аз паҳлӯи дарвозаи Фирӯз Бекмуродов аз майдон берун мешавад. бозигарони сором метавонанд ҳисоби бозиро нигоҳ доранд дар қисми дуюм, агар онҳо дар хати ҳимоя хуб бозӣ кунанд. Иқбол Воситзода, партофи ба канор, Шавкат Алимов, аммо бенатиҷа ин партоф анҷом дода мешавад. Ман фикр мекунам Диан Дедови Шавкат Алимовро зуд аз майдон мекард, чунки иштибоҳҳои хеле ҳам зиёд карда истодааст. қоида вайронкунӣ аз ҷониби Файзали Сардоров муқобили Артур Юнусов. анихтааш 4 дақиқаи дигар Самат Шарипов ба майдон меояд. таъти рақами 21 дар ҳайати дастаи Сипар. зарбаи ӯ аммо бенатиҷа. Муртазо Фароҳанӣ, Иқбол Воситзода, имконият ҳаст барои бозингарони Сипар ва беҳтарин фурсатро Иқбол аз даст дод ва бубинед ки чӣ гуна ҳамроҳ бо ӯ Самат Шарифов буд, бозингари рақами 21 дастаи Сипар. Иқбол хуб бозӣ кард, аммо зарбааш ба нишон нарасид. ҳоло зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони дастаи Сипар. имконият ҳаст. Меҳрон Ризопур, Самат Шарипов, тӯб аз пӯи ӯ аз майдон берун мешавад. Самат Шарипов, Иқбол Воситзода, имконият ҳаст барои бозингарони Сипар. Фирӯз Бекмуродов хеле ҳам чолокона ин ҳолатро бартараф кард. бозингарони Сорос 3 дафъа қоидаи бозиро вайрон карданд ва бозингарони Сипар 1 дафъа. Парвиз Раҳматов, Самат Шарипов, имконият ҳаст. Самат Шарипов ва ӯ имконияти хубро аз даст дод. бозингари рақами 21 дастаи Сипар. имконият ҳаст барои мизбонон.
меҳмонон бояд ақибнишинӣ накунанд дар ҳамин лаҳзаҳо. Dejan Dedovic дар вазъияти фикр мекунам ногувор ҳам ҳаст. Парвиз Раҳматов, Самат Шарипов, партофти ба Парвиз, бозингари рақами 10 дастаи Сипар ҳам тӯбро нигоҳ дошта тавонист. имконат ҳаст барои бозингарони дастаи Сипар ва аз канори майдон ин фурсатро хуб истифода бурда натавонист. Бозингари рақами 11 ин даста ки аз захира ба майдон омад. Аут ба нафи бозингарони Соро. бозингари панҷумро аллакай истифода бурданд бозингарони Сипар. Дилшод Саломов, Қурбонов аз таҳти рақами 11 ва дар майдон Ориф Булуки бозӣ мекунад. Шавкат Алимов. дар идома онҳо бо шумораи зиёд ҳунарнамоӣ хоҳанд кард барои баробар кардани ҳисоби бозӣ. албатта Артур Юнусов ҳам ворди майдон шуд. Дилшод Саломов, партоф ба Ориф Булуки ва аз миёни ду нафар зарбаи вақтан Кекел ва туп рост ба дасти дарвозабон меравад. тайм-аут мегирад сармурабби дастаи Соро компания Пайрав Воҳидов ва зуд ба шогирдонаш албатта дастур хоҳад дод ки дар ҳамин лаҳзаҳо чӣ гуна бояд бозӣ кунанд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст. дӯстони арҷманд 5 дафъа қоидаи бозиро вайрон карданд. бозингарони Соро Деян Дедович ҳам ҳоло тавсия медиҳад ба бозингарони Сипар бояд сонияҳои охири рақобатро чӣ гуна истифода намоянд. лаҳзаҳои асос барои бозингарони дастаи Сипар, чунки сонияҳои ба шумор гуфтем боқӣ мондааст то анҷоми ин дидор. Дилшод Саломов, имконият ҳаст. Бекмуродов хеле ҳам хуб ба пеш баромад ва ин вазъиятро бартараф кард. Саломов, Артур Юнусов, боз ҳам имконият ҳаст барои бозингарони Сипар, вале вақт камтар доранд онҳо. Саломов, зарба зада мешавад аз марказ, вале туп аз паҳлӯи дарвозаи Фирӯз Бекмуродов аз майдон берун шуд. Файзали Сардоров ва имконияти навбатӣ барои бозингарони Соро ва ҳамин тавр дастаи Соро компания дар бозии сеюми финал тавонист бо ҳисоби 3-1 ғалаба кунад. аз рӯи албатта ғалабаҳо ҳоло ба нафи дастаи Соро аст. бо ҳисоби 2-1 онҳо нисбат ба ҳариф пешсаф ҳастанд. як бозии дигар пагоҳ баргузор мешавад расо соати 15 бо албатта вақти Тоҷикистон. аз ҳамаи мухлистони футзал даъват мекунем ки
ба толор оянд ва ин бозиро ҳам тамошо кунанд, зеро бозӣ ҳассос барои соро хоҳад буд, чунки дар сурати ғалабаи дастаи соро компания дар бозии оянда онҳо метавонанд медалҳои тиллои чемпионатро ба даст оваранд. Ва фикр мекунам барои шогирдони Деян Дедович ҳам ин лаҳзаи ҳассос хоҳад буд, зеро онҳо айни ҳол нисбат ба ҳарифи худ айни замон бо ҳисоби 2-1 дар умум дар финали чемпионати Тоҷикистон бозиро бохта истоданд ва фикр мекунам онҳо дар ин бозии ҳассос хуб бозӣ хоҳанд кард. дӯстони азиз, гузориши мустақимо ба анҷом мерасад ва бо тамошои лаҳзаҳои беҳтарин ва лаҳзаҳои голзанӣ дар ин бозӣ мо гузоришамонро ба анҷом мерасонем. Ман будам Бобо Холмурозода ҳамроҳ бо ҳайати техникиву эҷоди шабакаи варзиш гузоришро барои шумо омода кардем. Сеҳатманду пирӯз бошед.